بهترین سبک موسیقی از студия Free Boys. Badыстăpoi лярзон, как задаме гыря Римоли сафет старда дил, ай дурун медыра О, тахдири номарда шоҳару саки бетоле бади Интизори дари қадар, моҳ соле шаҳбача ватан ба гроб Миёя сад дареғо шаҳбача ватан ба хок Миёя сад дареғо қапен дастой духтара Ки руша канда хун кад баренш ки нола ию Мардама ҷигар хун кад оҳ мекаша Ай дили сухта ба бахти сиёҳш намехоҳа каси дига да бошад дар никоҳш ғатид рӯи мурда да кафана кандати какад хезери хок нара берун да монда ними дигата қапанш нара сарте сер накадам ай буш набаренш мара интизори мекша рӯи гуру шехидои хоб боша хей ҷоҷон напартома бугу пеши ки да пушам арусаки киртома духтарак илтимос кад чемаи қали боста идам як кафан битана бари имонанш оста чосуми қалинг доди ки пушам пасон кунам матира ҷиноз накунад да мурдат салом битама туи хинакунак шаҳбачаи номард даи туй макияжима кандани рувомай чӣ тари туй кади ки ҳичка табрик накард ҳама мара дида ҳамдардӣ мекуна баён барбод рафт орзуи ма ту оянда шумешӣ ту мада сафедӣ муҳо жангиру мешӣ бар ҷои фатҳ сафедбахтӣ сиёҳам додӣ баъдаи хандам кадӣ билек дарду оҳам додӣ дай ғамчала сохтӣ барои дастманеву дилда ба тобудомай ваъда додӣ миёй лимузинда тобута хезондан духтара гирья дора зор духта монди шаҳбачара мебаранд мазор духта ба нола мега ба дарду оби дида нахо дилтон шава ки хок бирезен рӯи ида набареша шаҳбачама дилш бири армонай монен ба либоси арусӣ битимш салома алвидо бугум да гӯшиш хай бугум вақти сиёҳма ваъдаш битим ки пешу пешаш мерам қиёмат рост буда ки гуфти рӯи дастам гели нозанин ми ма гели рӯи дастати решай зери замин ми шаҳбача зери хоб рафт шаҳбача бади хоб рафт духтарак фақат як гап ҳаёти ма барбод рафт дунё дачи во барош танга дилгирашид ки ғам мехурдаш дар ҷавони пирашид ки ҳама месух бароша духтарака ҳар шабош рӯз мешидак ба намоз фақат як чӣ бидош ай худо зора мекард ки ҷонша тез гира бо мира ҳар касе савол медод мегирист дилш пирай нашиштан ба каса мехост нахӯрдан ҳаваса мехост фақат як орзу дошт охирон нафаса мехост духта шабе ай тааҷҷуд хесоб хириб биромад хоб набуд не ки шаҳбачаи пешаш биромад